дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров лоиҳаи кӯшишҳои муштарак роҳ ба сӯи устувор дар Осиёи Марказӣ муаррифӣ карда шуд. Ин лоиҳа байналмилалӣ мебошад. Дар он беш аз 30 нафар иштирок карданд, баҳрагирандагон ва шарикони лоиҳа буданд. Мақсади лоиҳа мусоидат дар ташаккули сулҳи устувор дар водии Фарғона тавассути пешбурди фарҳанги сулҳ аст. чорабинӣ барои пешрафти кишвар, барои амнигашти ҳамин лоиҳаи кӯшишҳои муштарак роҳ ба сӯи рушди устувор дар Осиёи Марказӣ ҳиссагузор хоҳем буд. Лоиҳаи кӯшишҳои муштарак роҳ ба сӯи рушди устувор дар Осиёи Марказӣ аз тарафи Иттиҳоди Аврупо бо маблағгузори Иттиҳоди Аврупо ва Вазорати федералии ҳамкории иқтисодӣ ва рушди Олмон тавассути намояндагии DVB International дар Тоҷикистон ва ҳамчунин ҳамкорони он ташкилоти ҷамъиятии Саодат амалӣ карда мешавад. лоиҳаи кӯшишҳои муштарак роҳ ба сӯи устувор дар Осиёи Марказӣ дар ноҳияҳои Баткенту Оши Қирғизистон, Бешариқ ва Қувайсҳои Ӯзбекистон ва Исфараву Конибодоми Тоҷикистон дар амал татбиқ карда мешавад. Он барои таҳкими зарфияти ташкилоти ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Водии Фарғона барои баландбардоштани иштироки самаранокии онҳо дар раванди сулҳофарӣ мусоидат мекунад. Supporting this project here in Tajikistan, in Kyrgyzstan and Uzbekistan. Со своей стороны он подтверждает, что как все немецкие коллеги поддерживают этот проект, который будет проходить на территории Таджикистана, Кыргызстана, Узбекистана. We came today to Khojand together with all of you to start this project here, to launch it. Мы прибыли вместе с вами сегодня в Ходжанд, чтобы объявить о начале проекта. This project will focus in 3 countries on supporting civil society organizations cross-border to get into a dialogue. Проект направлен на то, чтобы поддержать местные сообщества и организации, которые там работают, для того, чтобы наладить диалог на приграничных территориях. вазифаи асосии лоиҳаи мазкур ин мусоидат дар хизмати осоишта, ҳамсоядории нек, боварии наздимарзӣ дар ҷамоатҳои наздимарзии Водии Фарғона мебошад. Ҳамчунин он барои таҳкими муколамаи наздимарзии сулҳофар тавассути пешбурди фарҳанги сулҳ мусоидат хоҳад кард. И мы, находясь в разных странах, написали один проект для всех 3 стран, и у нас есть партнеры. Получилось, что вот выиграли этот конкурс. Другие организации, которые подавали на этот конкурс, не во всех странах имели представительство. И им хотелось, чтобы каждая страна отвечала за свой блок работы, исходя из какого-то ответственного лица. лоиҳаи кӯшишҳои муштарак роҳ ба сӯи устувор дар Осиёи Марказӣ аз 1 феврали соли 2024 оғоз гардида 24 моҳ идома мекунад. дар ин марҳила онҳо роҳҳои пешбурди ғояҳои таҳаммулпазирӣ, бунёди муносибатҳои ҳамсоядории нек ва ҳамзистии байниқавмию байнимиллиро муҳокима хоҳанд кард. имрӯз ман хеле хурсанд ҳастам, ки дар ҳамин чорабинӣ иштирок намуда истодам ва пеш аз ҳама мақсади ин лоиҳа, яъне баландбардоштани савияи дониши занон, кӯдакон ва пеш аз ҳама ин осоиштагиву сулҳ аст. ва ман ҳамчун иштирокчии ҳамин лоиҳа омода ҳастам, ки барои пешбурди ҳамин дастгирии ҳамин лоиҳа ҳамеша ҳамроҳи онҳо бошам. мақсади ин лоиҳа пеш аз ҳама барои осоиштагӣ аз сулҳ бошад байни ҳамин бошандагони ҳамин деҳаҳо, аз ҷумла ҳам Исфара ва Қирғизистон ва ҳамеша ҳамдигарфаҳмӣ бошад. чунки чӣ хеле ки медонед, вақте ки сулҳ аст, ҳамеша ҳама яъне пешбурди зиндагӣ мешавад, ҳама хуб фаъолияти корӣ мебарад. лоиҳа аз ҷониби DVB International дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии Саодат дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад.